Дуруд, бинандагони азиз. Саволоти Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо азизон мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам ва нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 2 июл. Барои ором намудани муҳоҷирони ба ғазаб омадаи тоҷик дар гузаргоҳи Жибек Жӯлӣ пулиси таъиноти махсуси Қазоқистон даст ба кор шудааст. Зодагони Тоҷикистон бо шиносномаҳои Русия дар тамдиди ҳукмронии Владимир Путин саҳм гузоштаанд. Ман аз ҳама даъват мекунам, ки дар чунин маъракаҳо ширкат кунанд ва раъйи худро бидиҳанд. Ва саргузашти талхи як зани бефарзанди тоҷикӣ мегӯяд, дигар шабу рӯз барояш як аст. Фарзанд ки нестай, хокат бодой гуфтагиам мукам берам. Барои ҳамин рӯзам ба гера мегузарам. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, мақомоти тоҷик талош доранд садҳо шаҳрванди ҷамъшуда дар марзи Ӯзбекистон ва Қазоқистонро ба ватан интиқол бидиҳанд. Интизор меравад, ки тавофуқ дар ин замина бо ҷониби Ӯзбекистон имрӯз ҳосил шавад. Ҳудуди 1000 шаҳрванди Тоҷикистон аз Русия ва Қазоқистон бо умеди сабукиҳо дар маҳдудиятҳои марбут ба COVID-19 омада, мехостанд бо роҳи заминӣ ба Тоҷикистон бираванд, вале дар марзи Жибекжолӣ дармонданд. Дирӯз як гурӯҳи дипломатҳои тоҷик барои мулоқот бо муҳоҷирон ва марзбонони ду кишвар ба минтақа сафар карданд, вале кор ранги дигар гирифтааст. Хиромон Бақозода мавзӯъро идома медиҳад. Дирӯз дар як бахши бузурги олам, бо шумули Аврупо ва қисме аз кишварҳои осиёӣ, маҳдудиятҳои марбут ба ҷилавгирӣ аз COVID-19 сабук шуда, рафтуомад байни кишварҳо барқарор гардид. Аз ҷумла кишварҳои минтақаи Шенген сокинони 15 давлатро бидуни маҳдудият ба 27 кишвари ин минтақа роҳ доданд. Айни замон бархе ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ, ки баъди карантини тӯлонӣ сабукиҳое ҷорӣ карда буданд, аз нав ба карантин ва маҳдудият рӯ меоранд. Масалан, Қазоқистон ва Ӯзбекистон, ки бо ишора ба афзоиши сирояти коронавируси нав чораҳои маҳдудкунандаро аз сар гирифтанд. Чунин тасмими кишварҳо барои убури марзи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар гузаргоҳи Жибекжолӣ ҷамъ омада буданд, мушкил эҷод кард. Дирӯз Радиои Озодӣ гузориш дода буд, ки наздики 1000 тан аз зодагони Тоҷикистон аз мақомоти тоҷик тақозо намуданд, ки барои бозгашти онҳо тариқи марзи Ӯзбекистону Қазоқистон ба ватан мусоидат намоянд. Баъди ин сафири Тоҷикистон дар Қазоқистон барои расидагӣ ба вазъият ба гузаргоҳи марзии Жибекжолӣ рафт. Дар наворҳои фиристодаи корбарони Озодӣ дида мешавад, ки ҷамъомадагон монеи ҳаракати мошини сафир шуда, даст ба бетартибӣ мезананд. Дар натиҷа барои ором кардани зодагони дармондаи Тоҷикистон гурӯҳи зудамали Қазоқистон ҷалб шудааст. Қаблан хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манбаъҳои худ дар Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон навишт, ки мақомоти тоҷик барои дар 2 рӯзи оянда ба ватан баргардонидани тоҷикони ҷамъ омада дар гузаргоҳи Жибекжолӣ бо мақомоти Ӯзбекистон вориди гуфтугӯ шуданд. Комиссияи марказии интихоботҳои Русия имрӯз гуфт, баъди шумори 100 фоизи баргаҳо муайян шуд, ки 78 дарсади райдиҳандагон аз тағйироти конститутсионӣ пуштибонӣ намуданд. Кремлин мегӯяд, тағйирот барои суботу амнияти кишвар зарур аст, дар ҳоле ки мунтақидон бар инанд, ки Путини 67сола бо ин васила мехоҳад ҳузурашро дар қудрат якумрӣ кунад. Дар ин назархоҳӣ зодагони Тоҷикистон низ, ки шаҳрвандии Русияро доранд, мавқеи сиёсияшонро муайян карданд. Гузориши телевизиони «Настоящее время» дар ҳамин бора аст. Дар рӯзи аслии раъйпурсӣ барои тағйир ба қонуни асосӣ дар Русия, 1 июл, Бахтиёр Ҷураев соҳиби шаҳрвандии ин кишвар шуд. Акнун ин муҳоҷири тоҷик дар баробари шиносномаи тоҷикӣ шиносномаи Русияро дорад. Баробари ба даст гирифтани шиносномаи сурх, он ҳам дар шабу рӯзи раъйпурсӣ, Бахтиёр ҳаққи раъйдиҳӣ дар ин кишварро ҳам пайдо кард. Муҳоҷири тоҷик ва шаҳрванди нави Русия мегӯяд, акнун бояд дар ҳаёти сиёсӣ фаъол бошад, зеро вай ояндаи худу фарзандонашро ба ин кишвар пайванд медонад. Ман аз ҳама даъват мекунам, ки дар чунин маъракаҳо ширкат кунанд ва раъйи худро бидиҳанд. Ҳар шаҳрванд ҳақ дорад назари худро дар чунин ҳолат баён кунад, зеро ояндаи кишвар аз ин вобаста аст. Ман хабарҳоро пайгирӣ мекунам, то бифаҳмам, ки чӣ гапҳо аст ва барои муваффақият дар оянда чӣ кор бояд кард. Дар рӯзе ки Бахтиёр ҳаққи райдиҳиро дар Русия пайдо кард, ба наздиктарин қитъаи райдиҳӣ рафт, то бифаҳмад, ки ӯ бояд дар кадом нуқта овоз диҳад. Ба ӯ гуфтанд, ки бояд ба комиссияи интихоботӣ дар ҷои зисти худ муроҷиат кунад. Шаҳрванди Федератсияи Русия, ки имкон дорад дар интихобот ва ё райпурсӣ ширкати фаъол дошта бошад, ҳақ дорад дар давоми 24 соат қабл аз интихобот ба комиссияи участкавӣ муроҷиат намуда, хостори ворид кардани номаш ба рӯйхати райдиҳандаҳо шавад. Ба андешаи журналист Рустам Ҷалилов, зодаҳои Осиёи Марказӣ дар аввал вақте шаҳрвандии Русияро ба даст меоранд, бо эҳсоси хушбоварӣ дар чунин маъракаҳои сиёсӣ фаъолона ширкат мекунанду рай медиҳанд. Дар муқоиса ба ватани худ, аксари онҳо вазъи иқтисодӣ ва сиёсии Русияро мусбат арзёбӣ мекунанд, вале бо гузашти вақт мавқеи онҳо метавонад ба таври куллӣ тағйир ёбад. Ба бовари журналист Ҷалилов, ширкат дар чунин маъракаҳо ҳамчунин омили сину солӣ ҳам дорад. Скажем так, рӯҳияи бетафовут будан ба райпурсӣ аз он манша мегирад, ки мардум фикр мекунанд раъйи онҳо нақше надорад ва чизеро тағйир намедиҳад. Новобаста ба рай ва натиҷаҳои райпурсӣ, ба бовари онҳо нақшаҳое ки ҳукумат дорад амалӣ мешавад. Яъне ин танҳо бетафовутӣ ба сиёсат нест, ин ҳам метавон гуфт як нав мавқеи сиёсӣ аст. Муҳоҷирони собиқ ва акнун шаҳрвандони комилҳуқуқи Русия афзалиятҳои сиёсии худро доранд ва онҳо ҳам мисли дигар шаҳрвандон дар ин кишвар ба гурӯҳҳои интихоботӣ тақсим мешаванд. Бархе аз низоми феълӣ ҷонибдоранд, гурӯҳи дигар мухолиф ва бархе ҳам аслан оид ба масоили сиёсӣ бетафовутанд. Дирӯз дар Тоҷикистон тибқи нақша имтиҳоноти дохилшавӣ ба макотиби олии кишвар оғоз гардид. Довталабон имкон доранд дар 49 марказҳои тезгирии шаҳру навоҳии кишвар барои соҳиб шудан ба унвони донишҷӯ имтиҳон супоранд. Имсол мактабҳои Тоҷикистонро 285 ҳазор хонандаи синфи 9 ва 11 хатм карданд. Онҳо нигарон буданд, ки пандемияи COVID-19 ба кори маркази миллии тестӣ халал ворид мекунад. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло мегӯянд, баргузории имтиҳоноти дохилшавӣ дар шароити коронавируси нав вижагиҳои худро дошт. Субҳи рӯзи 1 июл садҳо довталаб бо умеди донишҷӯ шудан дар донишгоҳҳои кишвар имтиҳони қабул супориданд. Аммо ба фарқ аз солҳои қабл, қабули довталабон ба донишгоҳҳо бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баргузор шуд. Баҳром дар баробари садҳо ҳамсоли худ имрӯз аввалин имтиҳони қабул ба донишгоҳро супорид. Ӯ пас аз берун шудан аз утоқи имтиҳони марказонидашудаи тестӣ изҳори умед кард, ки шомили донишгоҳ хоҳад шуд. Масъалаҳо буданд, як дута қиндӣ, хай онҳоро ҳам ҳал кардем. То рӯзи фармонаш баромадана интизор мешавем. Дар рӯзи аввали қабули имтиҳонҳои тестӣ ҳудуди 16 ҳазор довталаб аз кластери якум имтиҳон супориданд. Аммо ба фарқ аз солҳои гузашта, қабули имтиҳонҳои тестӣ имсол бо иҷозаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 баргузор гардид. Ситоди ҷумҳуриявӣ ба қароре омад, ки бо риоя кардани ҳамин талаботҳои асосӣ, яъне ки фосилаи иҷтимоӣ ва истифодаи ниқобҳои ҳимоявӣ ва маводҳои антисептикию дигар, барои ҳаминам ина иҷозат дод. Баргузории имтиҳонҳои қабул ба донишгоҳ дар фурсати муайян волидону довталабонро хушҳол кардааст, чун ба гуфтаи онҳо эълони таътил то замони номуайян ва лағви имтиҳон дар донишгоҳҳо аксариятро нигарон карда буд. Волидон мегӯянд, таътили пеш аз муҳлат ба фарзандони онҳо имкони омодагии бештар ба имтиҳонҳои қабулро фароҳам кард. Он ташкилиҳои мактабие ки буд, мисол занги охирон буду, мисол то июля охираша дарс мехонданд, вазбин буд, гармтар буд. Имсол камтар барвақттар тамом шуд. Ҳамин ба фоидаи бачаҳои мо шуд, ки онҳо шишта ҳамаи фикри халашонро ба имтиҳон сарф карданд. Худи довталабон мегӯянд, пандемияи COVID-19 онҳоро, ки орзуи донишҷӯ шуданро доранд, дар ҳарос қарор дода буд. Аз сайтҳои ҳамин интернет медидем, ки ҳамин имтиҳонҳо кай мешавад, хай гуфтанд отменить дига намешавад. Хай бо Худоя шукр тинҷию ободӣ шид, ҳамин касал оста оста ай Тоҷикистон пасттар шид, на маркази сессия ҳам шид, на мо ҷавонҳо хай бо супоридем. Хай бо интизорем, ки ҳамин хел касал нест шававу аз ҳамин 1 сентябр дарсҳо сар шавад дар донишгоҳҳо. Бино ба омори расмӣ, имсол 110 ҳазор нафар дар маркази миллии тестӣ ба сифати довталаб сабти ном шуданд ва барои супоридани санҷишу имтиҳонҳо омодагӣ мегиранд. Аммо нақшаи қабули довталабон ба мактабҳои оливу миёнаи касбии Тоҷикистон имсол бештар аз 80 ҳазор нафар муқаррар шудааст. Масъулини ин марказ мегӯянд, имтиҳонҳои қабул то 7 июл дар 18 мактаби саросари кишвар гузаронида шуда, барои довталабон дар даври такрорӣ имконият фароҳам хоҳад шуд. Масъулини маркази тестӣ мегӯянд, имсол теъдоди довталабон нисбат ба соли гузашта бештар аст ва он ба хуруҷи бемории ҳамагири COVID-19 рабт дорад, ки роҳи таҳсили бархе аз довталабон дар хориҷ аз кишварро баст ва онҳо барои шомил шудан ба донишгоҳҳои Тоҷикистон ба Маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ҳоло барои шумо аз рӯзгори талхи як зани тоҷик мегӯем, ки бефарзандӣ дунёро барояш тангу торик кардааст. Ӯ мегӯяд, андешаи он ки дарахти умраш мева надодааст ва ҳам нигоҳҳои ба мисли тири мардум қалбашро пора мекунад. Ин зани ба нохуни фарзандзор дар суҳбат бо Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов аз кӯҳи андӯи ғам, ки шонаҳояшро хам кардааст, қисса намуд. Мегӯн гувай бефарзанда барои тезтар таги чодар надорад, ки ин как будто ягон айб мебиёра, вайда ягон вай мебиёра. Вай фарзанд надора, ай таги чодар буроя, вай фарзанд надора, ай хона буроя. Ҳами хеле мегӯянд, хай якун открыто мегӯянд, инаш ба инаш мегӯянд, худатам мефаҳмӣ уже. Гулсараи 53сола аз зиндагии 30 соли ахири худ қисса мекунад. Танҳоиву бефарзандӣ ва бехонагӣ ӯро дилсард ва гӯшанишин кардааст. Мегӯяд, мушкилиҳои сахти рӯзгор ӯро гоҳҳо ба фикри худкушӣ мебарад. Зиндагӣ ҳеҷ ягон маънӣ надорад. Фарзанд ки нестай, хокат бодай, гуфтагиам кампиро. Барои ҳамин рӯзам ба гера мегузарад. Як бор давлени зад. Гулсара мегӯяд, ҳанӯз 20 сол дошт, ки бар пояи ишқу муҳаббат бо шавҳари аввалаш хонадор шуд. Зиндагии муштараки онҳо 11 сол идома кард. Аммо муроҷиат ба табибон ва табобат барои ба дунё овардани фарзанд бенатиҷа буд. Онҳо аз ҳам ҷудо шуданд. 11 сол зиндагӣ кардам, ҷудо шудам. Баъд дуюм бор гуфтам, хай буром шавҳар кунам. Он вақт хай мешуд, таваллуд хол мекардам, ки мешава. Баъд буромадам шавҳар кардам, ки ягон фоида нашуд, ваям шавҳар назоидам. Баъд фарзандош рашк кардам. Ба гуфтаи ӯ, ҳатто зане ки фарзанд ба дунё оварда наметавонад, дар ҷомеа ба як нафари нодаркор табдил меёбад. Дигарон аз ҳузураш ба қавли худаш ҳазар мекунанд. Одами бефарзанд маърака дар омада наметавонад. Ҳамин худаш барои одам худаш як қиния, ин худаш як вазбиния. Медарои мепурсанд, ки ин фарзанд дора, хай мепурсад, ҳама ба ҳама мепурсад, ки фарзанд дорӣ, шудодагӣ ё домоддорӣ, хаб мешинӣ. Барои ҳамин маъракаҳо мана дур кардаги ҳамин чиз. Ӯ муҳоҷират дар Русияро ҳам таҷриба кардааст. Бо умеди ба фарзандхонӣ қабул кардани тифле ба Тоҷикистон баргашт, вале муроҷиаташ рад шуд, чун ӯ ҷои муайяни зист надошт. Гулсара мегӯяд, дар манзилҳои иҷора ба сар мебарад, аммо аз ояндааш ҳарос мекунад. Ҳозирам бо ҳамин хонаҳои ҳар касда зиндагӣ мекунам, лекин аз ҷонам сер шудагиам. Мехоҳам як бор дар хонаи худам хезам, ки осуда, ҳеҷ ка ягон кас ягон чӣ нагӯяд. Мегӯяд, ҳамеша орзу мекард тифлашро рӯи дастонаш бигирад ва аз хушбахтии ӯ биболад. Аммо ин ҳама барояш мисли рӯё аст ва танҳо метавонад аз хурсандиву бозии кӯдакон дар кӯча аз дур армон бишканад. Ва Кумитаи дифоъ аз журналистон қароргоҳаш дар Ню-Йорк бо пахши суруте гуфт, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон набояд тарҳеро имзо кунад, ки озодии баёнро зери хатар мегузорад. Маҷлиси миллӣ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон рӯзи 26 июн тағйироти баҳсбарангезиро ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ қабул кард. Тафсилотро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Ин матлаби охирини барномаи имрӯз буд. Сипос, ки то ин дақиқаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. То суҳбати баъдӣ метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода баред ва чун ҳамеша наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мустақими мо дар Ютуб гузошта мешавад. Ҳамзамон саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хизмати шумо азизон аст. Фаромӯш накунед, субҳи фардо ман шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои нав мунтазирам. То фардо, худо нигаҳдорад.